визаи тиҷоратӣ ва визаи дарозмуддат вақте ки нафарҳое мехоҳанд барои ягон тиҷорат кардан ба чин сафар кунанд. просто барои трудовои договора гирифтан. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, як хабари хуш дорем оиди виза. ҳатман лайк монен ва бо диққат тамошо кунед. бародарони азизу гироми қадр, аввалан ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. агар нафарҳое ки дар Москва қарор дорен ва ҳуҷҷатҳои шумо тамом шидагӣ боша, бихоҳем ки ба границаи Қазоқистон сафар кунен, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен дар WhatsApp-аш бинависонен ё ки занг бизанен. одами боваринокай шуморо ба границаи Қазоқистон мебара ва боз аз вақти гузаштани граница кӯмактон мекунад. ҳатман айноми ма гап занед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди виза аз ҷониби чин. яъне ки вазири корҳои хориҷии чин гуфт имрӯз дар як нашрие ки барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон талош карда истоданд ки дар рӯзҳои наздик визаи тиҷоратӣ ва визаи дарозмуддат пешкаш кунанд. чӣ хеле ки мо шумо медонем, ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ карда аз 1 майи соли 2024 барои шаҳрвандони 16 кишвар, шаҳрвандоне ки аз 55 сола боло мебошанд, визаи 2 ҳафтаина ворид кардак, яъне ки иҷозати омадан ба Тоҷикистон. ва дар ин 16 давлате ки иҷозат додагӣ ҳастанд, аз ҷумла Чин ворид шидагӣ ҳастанд. ва ҳамин хотир вазири корҳои хориҷии Чин айни ҳол талош карда истоданд ки барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон визаи тиҷоратӣ барои кору фаъолият кардан, сафар карданашон пешкаш кунанд. визаи тиҷоратӣ вақте ки ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дода мешавад, гуфта мешавад ки виза дарозмуддат мебошад, яъне ки 1 ҳафтаина ё ки 10 рӯза визаи кӯтоҳмуддат не. айни ҳол тамоми талошҳошон барои ҳамин мебошад ки вақте ки нафарҳое мехоҳанд барои ягон тиҷорат кардан ба Чин сафар кунанд ё ки барои гаштугузору барои тамошо кардан раванд сафар кунанд, ҳамин визара ҷорӣ кунанд ва визаи дарозмуддат бошад. ин бод як хабари хуш ки мо хостем ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем. имрӯз нашр шид аз ҷониби вазири корҳои хориҷии Чин. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависондаи салом акаҷон, ман як фарзанд дорам, ман алимент платид мекунам, мара хизмат мебаранд. дар ҳолате ки шумо акди никоҳ бекор кардагӣ ҳастен ва як фарзанд дошта бошен ва барои ситонидани алимент ин шуморо озод аз даъват ба хизмат намекунад. як каси дигар нависондаи салом бародари азиз, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ чӣ қадар шид, буд шидак ё ин ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз ҷониби вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон тақрибан 1-2 рӯз пеш нашр шид ки дар сартосари ҷумҳурӣ айни ҳол 90% шидагӣ. як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳамин қонуни идгардак накардан рост аст ё ин ки не? бале, барои мақсад кӯдакҳо дар назар дошта бошен, ин чиз рост ҳастай ва тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 90 тартиб дода мешавад. оли алоҳида дар ин бора боз як видео мекунем, мефаҳмонем. як кас нависонда ассалому алайкум ака, вақте ки штрафи уголовнит кунанд, бисполиш Тоҷикистон мурай, як ҳафта бести, бо обратно мемонанд Россия биёӣ. бале, вақте ки шумо агар ҷаримаро пардохт кунед, метавонед обратно ворид бишем. як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон, мегуфтем ки ман трудовой кунам, соҳибхона хат, яъне ман дар дачаҳо кор мекунам, метавонам дар дигар ҷо кор кунам барои патент трудовой. барои трудовой договор ҳозира шуда бисёри нафарҳо бо Яндекс таксӣ кардистанд, бо доставка корхонаҳо кардистанд, мисол ки трудовой договор мекунанд ва дар дигар ҷо кор мекунанд. ин чиз ба кор рафтаистай, лекин дар як информатсия як чанд рӯз пеш ман хондам ки ҳамин нафарҳое ки дар доставка ҷоҳо мисол худшона трудовой договор кардистанд ё ки дар Яндекс кардистанд, умуман дар уҷа кор намекунанд, официально бигем дар ӯ корхонаҳо буд, просто барои трудовой договора гирифтан ҳамонҷода худшона ба қайд гирифтаистанд. дар информатсия нависондагӣ буд ки
оиди ана ҳамин гуна нафарҳорам рейдҳо ташкил карда шавад бояд. Як кас нависонда ассалому алайкум. Паспорт 1 сол монда боша. Рафта метони Россия? бале 1 сол муҳлат боша мешава рафта. Як кас нависонда Додарҷон. Дар 1 сол чанд бор Россия меҳмонӣ дар омадан мумкин бошад? طبق قانون میگیریم وقتی که شما وارد فدراسیون روسیه میشین با طریق میگراسیونی کارتای گوستی شما 3 ماه مثال در روسیه میستین وقتی که میبروین با بعدی 3 ماه حقوق دارین که وارد روسیه بشین لیکن در عمل این چیز اوقا به نظر گرفته نمیشود. مثال من شخصا خودم دیدگیم هم خیلی حادثه و هم خیلی حالت ها را که میگراسیونی کارتای گوستی خاطر هفته 1 هفته 2 هفته ایستادگی با Россия берун буромадагӣ бо баъд ягон ҳафта обратно вориди Россия шудагӣ. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, ба ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем то видеоҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.